салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Шумо худ шоҳид ҳастед ки Барселона аз як ҷоми дигар ҳам маҳрум шуд ва дар рақобат бо Атлетик Билбао дар ҷоми Испания мувоҷеҳи шикаст гашт. Ин сару садоҳои зиёдеро оиди кори Хави баровард ва имрӯз мувоиди ӯ ва дигар хабарҳои дастаи Барселона навор ба шумо омода кардаем. Ҳатман обуна шавед ва наворро то охир тамошо кунед. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. Ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barsa. Силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Ориол Ромео барои як мавсим ҳам бошад ҷои Бускетсро гирифта натавонист. Рости интизорам набудем ки ӯ пурра тавонад вазифаи Бускетсро иҷро кунад. Серхио яке аз беҳтаринҳост ва дар таърихи футбол қариб ки ивазнашаванда мемонад. Нимҳимоятгаре ки тӯбро мерабод, на ин ки аз ҳимоя ба даст меовард. ҳаракатҳои махсусаш бошад ба ин кор кӯмак мекарданд. дриблинг ва контроли равиши бозӣ. нақши Ромео каме дигар буд. тӯбро гирифта босифат ба пеш бурдан. Ориол чӣ қадаре ки метавонист талош мекард ва ӯро ҳам гунаҳгор кардан ноақӣ мешавад. корашро мекард, вале дар Барса нафари асосӣ шудан натавонист. бозии дастаро дарк кардан барояш каме мушкилӣ дошт ва Ромео ҳаме хел мавқеъ дар ҳайатро гум карду даста дар фикри фурӯши ӯ шудааст. ҳарчанд Барселона дар мавқеи апорник варианти зиёде надорад. хабарҳо ишора мекунанд ки бешикташ ба Ромео диққат дода истодааст. туркҳо аллакай пешниҳоди расмӣ карданд ва ба гуфтае Ромео худ низ ба он розӣ аст. ӯ дарк мекунад ки вақти бозӣ барояш касе ваъда дода наметавонад. акнун хулосаро бояд ки Барселона барорад. ҳикоя ина чандон хуб мешавад, чун Ориол дастпарвари Ла Масия аст, вале вазъ чунин шуд ки ӯ натавонист ба даста кӯмакрасон шавад. дар охири корнома шонси дубора гирифт, аммо боз онро истифода бурда натавонист. як хабари дигари ҷолиб ин аст ки Марко Асенсио худро дар Париж нороҳат ҳис мекунад ва мехоҳад ки ба Испания баргардад. агенти Асенсио варианти Барселонаро пешниҳод дорад ки соли қабл ба ӯ диққат доштанд. намедонам Лапорта пул меёфта бошад ё не, вале ин вариант шояд ба даста кӯмак карда тавонад. моҷарои пурсару садои Негреро билохира ба анҷом расид. суд қарори худро оиди ин моҷаро баровард ва хушбахтона Барса дар ягон банди ҳуҷҷатҳо гунаҳгор дониста намешавад. қарорро расман дар шабакаҳо пост карданд ва гуфта мешавад ки ё барои кори рӯзноманигорон ин гуноҳро ба Барселона бор карданд, ё инсайдон хабари фейк додаанд. хулоса Барса дигар дар ҷурме гунаҳгор дониста намешавад. Барселона дар равзанаи тобистона нақшаҳои калон дорад ва барои ҳамин даста аз ҳозир корҳоро ҷоннок карда истодааст то вазъи иқтисодӣ беҳтар шавад. даста бояд оиди ояндаи Жоао Феликс ва Кансело қарор қабул кунад. ҳарду футболбози португалӣ дар Каталония ҳамчун иҷора бозӣ карда истодаанд. харид имконпазир аст, вале маблағи калонро талаб мекунад. бахусус бо ҳисобкитоби нави даста, агенти ҳарду футболбоз Жорже Мендеш аст ва қайд дорад ки Барселона бояд ҳардуи онҳоро пурра ба даст орад. Кансело на ҳамеша бозии устувор дорад, вале дар бисёр маврид ба натиҷаи бозӣ таъсир мерасонад. баромади Феликс ба ҳайат бошад ҳамеша зери суол меравад. Лапорта ҳам бояд 7 бор чен карда баъд хулосаи хариди чунин бозингаронро барорад. мушкили он аст ки Лапорта бо Мендеш дӯст ҳастанд ва гӯё асири гапи худ шудаасту наметавонад якеро рад кунад. ба назар Барселона имсол беҷоиза мемонад. худатон хулоса бароред. дар Ла Лига шонс рӯз то рӯз кам мешавад. даста наметавонад дар болоҷои ҷадвал устувор бошад. ба Лигаи Чемпионҳо умед бастан осон нест. ҳарчанд он ҷо аз омади дастаҳо вобастагӣ дорад, вале Барселонаи имрӯза иқтидори қаҳрамониро хело кам дорад. дилхоҳ гигантҳои аврупоӣ метавонанд ба осонӣ Барсаро ноком созанд, чунки ҷароҳатҳо дар даста хело зиёд дида мешавад. як ҷоми Испания буд ки аз он ҳам даста хориҷ шуд. ин хел рафтан гирад ва Барса беҷоиза монад, Хави аз даста меравад. ин гуфтаҳоро худи Хави ҳам ишора карда буд. агар дар Ла Лига ва Лигаи Чемпионҳо даста ҳангома наофарад, Хави бо хоҳиши худ тарки Барса мекунад. дар комментария нависед ки киро ба симати сармураббии Барселона дидан мехоҳед. пайгири мо бошед то аз навгониҳо сари вақт огаҳӣ пайдо кунед. хайр дӯстон.